Alexan Firik Bevafo Records Семши шанатоnis дарди терабрида номери телнабор алоха да барига алоа кая гончинес биорлуиш наличка биоки дар гирифтам нафамид маичка та довольни сука ҳаётат нормали селфиёт хатиёбат болои спани метарсиди якад нукя билайнат ба ҷои бидози суратода социални седа ҷои баданалати аёли рӯзи ма хабардорӣ ва зухтам дар гирифтам зурум омад мардак вори гапи тирам мезанам дар ки ҷое мешинам то кай тира дар кинҷ хати ҳаркас мебинам то кай ба ёди чашмои сиёҳ сирх кинам чашмома мазаи дуди сиёҳ бемаза кадима шома рӯз ба рӯз калом мешавад нуқтаи сиёҳи рӯи бахтам ман мегум нарасид ту мегӯ шаки сахт ки чарху фалак тарафи марам чархзам то кай зери пош мекунам номуси марзам ба дарди додаи учан шабам ба гиря рӯз шид мада бо ки рафт бидак ай ма ки рафтак биғиз шид ай ту хотира сурат мон хита бурданид эй харгӯшаки ма гирго хӯрданид ман номи тира пишти ё бидида он ба ҷо камаим шав суратота ау живой та чон кай шидам ёки барма ёки барша аром тонисти ай ма гириш баги парша натонистам сахташ хапам ай ма дурию хостай ҳаррӯз танам мекунам фоҳишара дӯст доштай дил ма гирифтам ба худо айби дилай айби манест касофат ҳаррӯз мастам ба ёши майфи манест лаънати беат чиқирай да дили захми задад қуввати дард надорам е худо кишмаи бандад агар ки ҷудоӣ буд охири ишқи мо чӣ ба аввал нагуфти да ту умед набандам агар ки гирья будак охири ишқи мо чӣ ба аввал монде ки қатид бихандам бепадар медонисти ғайрати касе надоштам азобат надод гузашта қатид хотира доштам нахоҳи осон буд қапидан дасти дига каса худо зада осонат ба шикастани уқа қасам